Ксюша. Салом, дӯстони азиз. Ина дидин, киртаи ма по цвети персикай. Подсвечник нест тамоман. Бигирсишка. Ай, дӯстони азиз, зато ира бинен, чӣ хели цвети ами кофтам хушрӯй. Кофта ном дора худи. Худи оверсайзам, тари калон, свободный, да? Ина, дӯстони азиз, кирта мулоимакай. Ина заказ кардем. Хай, камтар калоном шидай. Очамда метимш худумда бо айсар нав заказ мекунем. Ина, дӯстони азиз, ира бинен, чӣ хели хушрӯй, свободнякай. Итари. Ина, бо ки ҷомтари меёвен киртаи хушрӯ? Только ай Фаберлик. Барои мика, дӯстони азиз, Фаберлик да регистрация шавем. Баъд инамтари пӯшокҳои хушрӯ мехарем. Пӯшокҳои бо современный, бо итари. Хай, духтарои тоҷико чӣ хеле мепӯшанд? Итари свободный, да, камтар дростарак, хай, ранги урусоворе не. Ина, дӯстони азиз, барои мика марҳамат, регистрация шавем, итари пӯшокҳои хушрӯ бихарем ба скидкаҳои хушрӯ. И просто камтар калонтаракай, Сабрина, Хай, да? мада камтар калонтаракай, мо бо айсара мехарем нав ба марам. Имада мешавад. Хушрӯаки Очам барои ҳамин, как раз барои духтаракҳои мусулмон, хел дарвозаки хушрӯакай. Материалшам хел мулоимаки ҳастам, хел нежный ҳасте, ки танатам хел роҳат мекунад. О, роҳат мекунад ки. Дӯстони азиз, ина бинависен: челен, созен, нағзен, хубен, комментариёда бинависем. Осиёнта соз кун. А, дӯстони азиз, бо комментарий гуфтам, вспомнила. Я одам намедонам кияй, чияй, менависам мода. Мегарден хона ба хона ранги ҷигёбарӣ. Ина ма даже хандам гирифта мара очама. Дӯстони азиз, ина чихели одамаи. Чихели одамай моро менависа, ранги ҷугёворӣ мегарден. Дӯстони азиз, мо ранги ҷугёворӣ намегардем. Мо тоҷиковорӣ мегардем. Ранги тоҷиковорӣ мегардем. Ба тоҷикски. Чӣ гуфтанию ман? Мо одамгарӣ дорем. Подписчикои мо, подписчикои хуб одамгарӣ доранд. Моро файрод мекунанд. Ина як подписчица дорем. Очаш ай ҳаҷ омадай. Гуфтай, биёен, дӯстони азиз, гуфтестам. Биёен, марҳамат, хонаи мо камтар бишинен, да? Пеши очамда зиёрат кунем. Пеши очамда зиёрат кунен. Ина хай, мо омадем, баъд чӣ гап? Баъд мо ранги ҷугёворӣ мегардем? Ина тари, дӯстони азиз. Ҳамин қасол ма дар государство кор кардам. Ман намегаштам ягон ҷо, барои вақт набуд. Фақат саҳар барвақт корда мерафтам, торик торик. Бегаӣ меомадам, бо торик шидагӣ. Даже кору бори хонаи худро успеть намекардам. Даже кӯдакҳои худро нигоҳубин шуда успеть намекардам. Ҳозир дар Фаберлик кор даромадагим, шукронаи Аллоҳ, ҳамаи корда успеть мекунам, кору бори хонаама мекунам, дар Фаберлик кор мекунам, пулҳои нағз ба даст меорам. Ҳамам хел дӯстое ёфтагием, ки фақат хонаҳошон таклиф мекунанд. Ранги Тоҷикистонро хонагаштак мекунем. Ҳар сол мегардам, апаву хоҳарҳои нав ёфтагием, сад бор шукронаи Худоро мекунам. Инам хеле кори нағз ёфтагием. Барои ҳамин ҳам хеле кор кардан дар корай. Ҳам кӯдакакота нигоҳ мекунӣ, ҳам мегардӣ ҳар сол. Бениҳоят кори хубай. Инам тари, дӯстони азиз, ҳай, очам ҳамаро уже гуфт. Ма чӣ гуфтанием? Мо дӯст дорем, мо зиндагимон бисёр хубай, да? Мо враг надорем, мо хушрӯ зиндагӣ мекунем, а ту ҳамун одаме, ки ҳамтари нависондаи, бишин завидовать када, счастье надорӣ дар зиндагӣ. Чӣ бугум? Завидовать мекунӣ фақат. Завидовать мекунӣ? Одаме, ки завидовать мекуна, бахелӣ мекуна, ҳамун зависть худша дарун ба дарун мехӯрад. Ина Талхат чама кафида бошӣ, гуфтем. бугӯ. О, ина, дӯстони азиз, а шумо бинависед. Бо ки ҷо бирем? Бо мерем, ранги ҷугиёворӣ мегардем, влог мекунем. Камерамона мегирем. О, инам тари, дӯстони азиз, бо чӣ бугум? Фаберликда обязательно корда бидоред. Бо гуфтестам шумо, да? Хай, ма уже гуфтам. Хай, шумо. А баъд уже ҳама даромадан Фаберликда, только шумо надромаден Фаберликда. Это что за дело? Это не дело. Барои мика, духтарони азиз, шумо ай ростӣ не пожалеете. Ма уже чанга кор кардестам Фаберликда? Давайте 4 моҳ вспомним. Кор кардестам. 4 моҳ кор кардестам Фаберликда. Ма уже полностью хонам ҳама полко забитые. Товарой хушрӯ, духиёй хушрӯ, пӯшокой хушрӯ практически бесплатно. Бо плюс этого ещё и заработная плата. Ойликои хушрӯ. Ина шумо ай киҷо амтари кори беҳтарин меёбем. Бо ман успеваю, дарсома мекунам, корои хонама мекунам, влог мекунам, мегардем ранги ҷугиёваре. Ина, дӯстони азиз, шумо ай киҷо меёбед амтари кори беҳтарини хушрӯра. Ина, очам 20 сол дар государство кор мекардай. Только работа, дом, работа, дом, успевать намекардай. Фақат шалпар мешидай, бисёр шалпар мешидай. Ҳозир зиндагимон бисёр хуб шидай, разнообразный. Барои мика обязательно корда будроен, дар рақамҳои болои экран занг занен, наворои моро ҳамаро то охир тамошо кунен, ҳамар наворои моро тамошо кунен, комментарий нағз бинависен, бо комментарий ранги амо одам воре нанависен. Амо одам ма даже намедонам, амо одам киай. Конечно, ҳама метавонанд дар интернет бинависанд, дар паси парда ҷога шаванд, бинависанд. А вживую даже намегӯям тари гапа. Наметавонанд. Наметавонад даже гуфта. Вот. Барои мика ҳамаи наворои моро то охир тамошо кунед, комментарий нағз бинависен, лайк бимонен, обуна шавен дар канали мо. Комментарий нағза мо хурсанд мешем. Комментарий. Комментарий нағз бинависен, мо хурсанд мешем. Комментарий ганда бинависен, мо это бад шӯхӣ када мешинем амо одама. Заблокировать мекунем. Ну да, заблокировать мекунем. Вот, дӯстони азиз. Инамтари навори моро то охир тамошо кунед. Хайр, дӯстони азиз, бо мо бошен.